салом дӯстон, вақте ки ҳамлагари собиқи Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид ва Ювентус мегӯем, аввалин нафаре ки дар пеши назари шумо пайдо мешавад ки аст? Ба назарам қисми зиёди мухлисон дарҳол дар бораи Криштиану Роналду фикр хоҳанд кард. Ин андеша дуруст ҳам ҳаст. Ҳамлагари португалӣ беҳтарин футболбози моҳи феврал дар чемпионати Арабистони Саудӣ интихоб шуд. Агар ӯ намешуд, пас бояд кӣ мешуд? Имрӯз мо дар бораи аввалин муваффақиятҳои Роналду дар майдонҳои Арабистони Саудӣ гап мезанем ва хабарҳои охирини футболро ҳам дар ин як шабонарӯзи охир пешниҳоди шумо мекунем. Лайки қиматбои худро гузоред ва албатта ба канали мо обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, шаби панҷшанбе Барселона дар меҳмонӣ дар доираи Кубоки Испания бо Реал Мадрид вомехӯрад. Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менӯи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ҳамчунин агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод MG0777 ворид кунед, то ба шумо ҳамчун бонус дар ҳисобатон $100 мегузарад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳамлагари аргентинӣ дастаи Манчестер Сити Хулиан Алварес дар сафи шаҳриё бозии худро ба муддати тӯлонӣ идома медиҳад. Қарордади кунунии қаҳрамони ҷаҳон то соли 2027 амал мекунад. Манчестер Сити ният кардааст ки қарордади бозингари хатти ҳамларо то соли 2028 тамдид кунад ва барои ин ба Алварес шартҳои бештарро пешниҳод намоянд. Футболбози хатти ҳамла зид нест то карьерашро дар сафи шаҳриё идома диҳад. Гуфта мешавад ки рӯзҳои наздик Хулиан Алварес ва Манчестер Сити дар ин масъала ба мувофиқа мерасанд. Бархе аз коршиносон нисбати масъалаи ҳамлагари аргентинӣ андешаи дигар доранд. Ба пиндошти онҳо Хулиан бояд дар дастаҳои дигар бахти худро санҷад. То одаме ки дар Манчестер Сити Эрлинг Холланд бошад, нафари асосӣ дар хатти ҳамла маҳз ӯ хоҳад буд. Хулиан Алварес бошад танҳо аз ҳайати захиравӣ бозиҳои ҳамлагари норвегиро тамошо хоҳад кард. Шояд пас аз ҷоми ҷаҳон бо ин ақидаҳо розӣ шудан лозим буд, вале пас аз мундиал ҳамаи чиз тағйир ёфтааст. Гапи матраҳ он ки Хосеи Гвардиола айни замон тактикаҳои гуногунро истифода карда истодааст. Мақсад аз тағйиротҳо дар ҷойгиршавии бозингарон ин якбора ҷо пайдо кардан ҳам барои Холланд ва ҳам барои Алварес дар майдон мебошад. Вақтҳои охир схемаи Сити 3-2-5 ки ба 4-4-2 табдил меёбад, маҳз барои ҳардуро ба майдон овардан таҷриба карда мешавад. Манчестер Сити дар тобистони соли ҷорӣ метавонад нимҳиматгарони худро аз даст диҳад. Пеш аз ҳама сухан дар бораи Илкай Гундаган ва Бернардо Силва меравад. Дар тобистони меомада эҳтимоли рафтани ин ду нимҳиматгар ба маротиб меафзояд. Варианти асосӣ барои шаҳриё дар хатти марказӣ Ҷуд Беллингем дониста мешавад. Аммо дар баробари ин Хосеп Гвардиола намехоҳад хоҳишҳои худро бо як ҷуд маҳдуд намояд. Мутахассиси испанӣ ба Матео Ковачич диққати ҷиддӣ додааст. Пеп андеша дорад ки Ковачич ба модели бозии Манчестер Сити зуд мутобиқ мешавад. Футболбози мазкур айни замон дар Челси бо сабаби осебҳои паёпаи худ наметавонад ҳамеша дар майдон бошад. аз нуқтаи назари молиявӣ овардани нимҳиматгари хорватӣ мушкилиҳои зиёдро намеорад. қарордади ӯ бо дастаи Челси то соли 2024 амал мекунад. Ин маънои онро дорад ки Манчестер Сити барои харидорӣ кардани Ковачич пули калонро сарф нахоҳад кард. Грэм Поттер сармураббии дастаи Челси аз будани футболбозони зиёд дар тамринҳо шикоят кард. қисми аз футболбозони Челси тобистон аз Лондон мераванд ва яке аз онҳо метавонад маҳз Матео Ковачич шавад. Челси дар афзанаи хариду фурӯши зимистона ҳамаро хариду, аммо ҳамлагарро фаромӯш кард. Дар хатти ҳуҷуми марказии лондониҳо то ҳол Кай Хаверс бозӣ мекунад. Ба фикрам ҳеҷ кас ба Тод Боли нагуфта буд ки Хаверс ҳамлагари марказӣ нест. Абомянг албатта дар Челси қарор дорад, вале ӯ аллакай пробеги худро задааст. Диққати асосии лондониҳо ба ҳуҷумкунандаи нигериягии дастаи Наполи Виктор Осимхен мебошад. Бо сабаби он ки таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз аз тарафи дастаҳои топи дигар хеле зиёд дида мешавад, Челси дар баробари ӯ ба вариантҳои дигар ҳам назар мекунад. Яке аз бозингароне ки дар сурати наомадани Осимхен лондониҳо ӯро ба сафашон кӯшиши ҷалб кардан хоҳад кард, ҳамлагари сербтабор Александр Митрович ба ҳисоб меравад.
барои ин футболбоз дур рафтан дар кор нест. Ӯ дар худи Лондон дар ҳайати Фулхем бозӣ карда истодааст. Дар Стенфорд Бридж медонанд ки ба фарқ аз Осимхен метавонанд Александр Митровичро бо нархи хеле арзон бигиранд. Дар ҳафти мавсими ҷорӣ дастаи Фулхем дар маҷмӯъ бозии хуб дорад. Ҳамлагари асосии ин тим Митрович буда пайопай голҳои зиёд мезанад. Бо шарофати голҳои Митрович дастаи шаҳри Лондон дар даҳгонаи аввал қарор дорад. рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Лютка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардам пули хуб ба даст овардам. Ба наздикии Лигаи Чемпионон боз бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнози олӣ гиранд ба ссилкаи дар описание буда дар омада пул кор кунанд. Яни Караско дар оянда футболбози дастаи Барселона мешавад. Овардану наовардани ӯ аз худи Хави вобаста аст. Каталониё метавонистанд ин футболбозро зимистон ба сафи худ ҷалб кунанд. Ва аммо Хави ин масъаларо ба моҳҳои гарм гузошт. Вақте ки Атлетико Депайро аз Барселона харидорӣ кард, яке аз шартҳо байни Барселона ва Атлетико он буд ки бозингари белгиягӣ ба Барселона гузарад, вале кай гуфта нашуд. Аз ин лиҳоз тобистони соли ҷорӣ Барса кӯшиш хоҳад кард то Караскоро ба сафи худ орад. Барои овардани ӯ бо мадридиё ягон мушкилӣ на дар нарху на дар шартнома пайдо намешавад. Проблема дар худи дохили Барса аст. Агар Караско ба сафи нилнориҳо ояд, аз ин тим бояд бозингари дигаре равад то ҷой барои Яник холӣ шавад. мушкили асосӣ ҳамон ҳуҷҷатҳои маоши футболбозон аст ки чанд вақт каталониҳо онро ҳал карда наметавонад. ҳар бозингари наве ки ба Барселона меояд бояд як нафари дигар аз он ҷо равад. гуфта мешавад ки Хави ба Караско боварии зиёд дорад ва медонад ки дар модели бозиаш Караско дар канори майдон нақши беҳтарин хоҳад дошт. барои ин Хави омода аст Ферран Торрес ва Ансу Фатиро фурӯшаду ҷои якеро ба Караско бидиҳад. моҳи феврал пас аз қайд кардани зодрӯзи худ дар гирду атрофи наздиктарин нафарон, Криштиану ба пуррагии худро ба футбол бахшиду натиҷаҳои беҳтарин нишон дод. Дар моҳи охири фасли зимистон Криштиану дар 4 бозӣ дар ҳайати Ал-Наср 8 гол зада 2 ассистро ба номаш сабт кард. ҳар касе ки чизе нагӯяд, Роналдо дар таърихи футбол нақши муҳимтарини худро гузошт. ӯ дар ҳар дастае ки ба майдони набард ворид мешуд, бо масъулияти баланд бозӣ мекард. ҷаҳду талош ва меҳнати беандозаи ӯ ҳамлагари португалиро ба арши аъло расонданд. дар чемпионати Арабистони Саудӣ аслан метавонӣ ёнбош карда дар 3 бозӣ 1 голзанӣ бас аст. аммо тавре мебинем ба Криштиану муҳим нест ки ӯ бар муқобили дастаи якуми чемпионат ва ё дастаи ҳаштум бозӣ мекунад. ягон рақибро бо чашми кам назар намекунад. метавон мисолҳои дигари хеле зиёд овард. ҳамаи ин аз профессионалӣ ҳақиқӣ будани Криштиану дарак медиҳад. лигаи уштурон бошад, лигаи биёбон бошад, 8 ҷамъи 2 дар 4 рақобат дар сатҳи профессионалӣ ин натиҷаи олитарин мебошад. дар асл Роналдо кори худро дар сатҳи баланд анҷом дода истодааст. ба ҳамин тамом, боридарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.